дӯстони азиз, бародарону хоҳарон, валлоҳи қасам, барои ҳар як сонияву дақиқаву соатҳое ки мо дар интернет вақти худро сарф мекунем, беҳуда барои гуноҳ як бародарро паҳн кардан ё ин ки як хоҳарро паҳн кардану шарманда кардан, барои ин ҳама дар рӯзи қиёмат ҷавоб медиҳем. Чун Худованди мутаол аз ҳар як кори мо, аз ҳар як нияти мо бохабар аст. худ мефармояд ки ман аз ҳамон раге ки раги ҷон аст дар гардани шумо наздиктар аз ӯ ҳастам ва ҳар коре мекунед бикунед, чун ду фариштае дар китфи шумо ҳаст, ҳамаи шуморо бе ягон камбудию бе ягон нуқсон менависад. Кумния паста барои бемории простатит ва мардонагиро боқувват кардан, самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбешавӣ аз 10 то 15 килограмм, пигмент барои касалиҳои пӯст витилего, крем френд барои муҳлати ҳамхобагиро дароз кардан то 45 дақиқа, патзор барои харобшавӣ аз 12 килограмм дар як пачкааш ва ҳамчунин миноксидил барои баровардани мӯи сар ва риш. дӯстони азиз, кадоме ки дар Россия ҳастед, то метроҳо дастафка бепул ва бар тамоми шаҳрҳои Россия дастафка дорем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарони азиз, хоҳарони меҳрубон, бар ҳама шумо тандурустию саломатии хоҳон ҳастем. бовар кунед, ба худо қасам дохили интернетҳо мешавем. танҳо имрӯз тӯли 3-4 рӯз мешавад ки дар бораи як духтар, ҳамон мардҳое ки худованд онҳоро дар Қуръон мард хондааст, садқаи ҳамин хел мардакӣ шавед. ба худо ку одам каме ҳамошанд номус бояд дошта бошад. хаҳо ӯ одам гуноҳ кард, шарманда шид дар интернетҳо, ҳамиқа шармандагиаш бас аст. мо имрӯз мегирем, паҳниш мекунем ба номи худо ку ҳамон одамое ки ҳамин кора кардан чиқадр гуноҳ бигиранд, мо 10 баробари гуноҳи ҳамонро мегирем. барое ки ай гуноҳи кардаи ӯ мутлақо мо шумо бехабар будем, не ки аз дасти мо бар ин блогерҳо, аз дасти ҳамон блогерое ки мегиранд дар интернетҳо нашр мекунанд, 100,000 бояд бинанд, бо 2 таи дигаш мегиранд популярниш мекунанд, мешава 1 миллион. 1 миллион одам дид. ҳар як тамошобие ки ӯ кора кард, мақсад популярниш кард, паҳниш кард, ба худо қасам барои ҳар як тамошои онҳо шумо низ гуноҳ мегирем. ба мегӯем ки ҳей моро ҳурмату эҳтиром намекунад. аз дасти мо бар ин одамоне ки имрӯз ҳамин хеле гуноҳҳои мардума мегирем, шармандаву шармсораш мекунем, аз дасти мо бар ин одамо обрӯи миллату давлат мерезад. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васалам мефармояд ки ҳар як инсоне ки як кори хайрро ба дигарон мерасонад ба монанди оне ки ҳамон кори хайрро кардааст. ана тасаввур кунем ҳамон коре ки бадро чӣ? ҳамон одаме ки гуноҳ кард, бо ба ҷои сатрш кунем, бо бигирем паҳниш кунем баробари ҳамон одамое ки ҳамон гуноҳа кардем. не ки аз дасти мову шумо барои ҳамон одамо асри 21 техникаву технология ривоҷ ёфтагиай. аз ҳамон кӯдаконе ки 10 сола ҳастанд, бовар кунед телефонҳои мобилӣ ҳама ҳаст. имрӯз ҳамон инстаграму тиктоку тамом мақсад бигем аккаунт дар ҳама ҳаст. мегиранд мемонанаш 10 нафар тамошобин дошта бошад, мегиранд ӯош паҳн мекунад, мешава 100,000 нафар. барои ин гуноҳи асосиро мо мегирем. ха онҳо гуноҳ карданд, бигем ки худованд ҳидоятшон кунад, чун бегуноҳу беайб бенуқсон танҳо парвардигори олам аст, мову шуморо офаридааст. набошад дига ҳамаи мову шумо гунаҳкорем, 100% гунаҳ дорем. мо чунин банда ҳастем, мо чунин уммат ҳастем, мо чунин инсон ҳастем ки айб ва гуноҳҳои нуқсонҳои худмона нодида мегирем, аммо як инсоне ки каме ба хатогӣ роҳ дод, тамом барои чашмои мову шумо ба монанди оинаи нигон намоён мешавад. барои чӣ? барое ки заиф будани имони мову шуморо нишон медиҳад.